бародарои азиз, хабарҳои беҳтарин ва боварӣ дорем ки хабарҳои нав ба шумо маҳқул мешавад. Ин ҳаракатҳо ҳамаш барои шумо ай бародаро. Ширкати Хуҷанд Транссервис, яъне графикша Алиш кард, ба шумо мерасонем ира ки ҳар ҳафта фақат рӯзои сешанбе ва ҷумъаи муборак баъди намози ҷумъа шумо метавонед ки биёед ай автовокзали Котельники, яъне сафар кунед ба Тоҷикистон. Нафарое ки ай канали ройгон ай харидорӣ мекунанд 7500 ай автовокзали Котельники то Хуҷанда. Яъне ба шумо бо як бор дига мерасонем ки бародарое ки ай канали ройгон ай харидорӣ мекунед, яъне шумо ба рақамҳои болои экран занг мезанед ва нархҳои билети самолёта метавонед бифаҳмед ва инчунин харидории билети автобус кунед. Нафарое ки дархост карданд ки агар нархи билет қиматай 10500, яъне баъзеҳо душвор буд, баъзеҳо ин сума надоранд барои харидорӣ кардани чипта, баъзеҳои дига яъне хостанд ки ба самолёт бираванд. Дар ин нархҳо нафарое ки ба самолёт мехоҳем бирем, билетҳои дастрас дорем ва барои нафарое ки эҳтиёҷманд буданд ва шароитшон намерасид, канали Ройгон Авиа барои шумо беҳтарин тӯҳфара дар рӯзи ҷумъаи муборак яъне тайёр кард. рӯзи ҷумъа рейс ҳастай ба хатсайри Москва Хуҷанд. Барое ки харидорӣ кардани чипта ва ҷои худро ба брон кардан, бародарои азиз, метавонед ки ба рақамҳои болои экран занг занед ва ҷои худтона брон кунед. Фақат рӯзои ҷумъа, яъне ай тарафи канали Ройгон Авиа ба шумо нархи дастрас раҳмат барое ки подписатсия мекунед, бовар мекунед, харидории билети самолёт мекунед ва харидории билети автобус мекунед. кӯшишҳои мо барои шумо ва дастгириҳои шуморо мо бетараф намегузорем. Иншаллоҳ ки дар оянда мо беҳтарин видеоро барои шумо пешкаш мекунем. Автобусҳои Азиан Экспресс чӣ хеле ба шумо маълумот додум. Яъне дар як ҳафта 2 рейс мешавад ба хатсайри Москва Хуҷанд Душанбе, ай автовокзали Котельники рӯ парои метро Котельники қарор дорад. бе ягон душворӣ шумо метавонед ки биёен ай пеши худтон бубинед, оз дохилша ба шумо нишон метиҳам дар кадом ҳолат қарор дорад. ҳамин дохили автобус ҷои ручной клад, хӯрока, яъне шумо метавонед бигзоред ай 5 то 7 килора, багаж ай 25 то 30 килора ва дар ҳамин креслоҳо шумо то Хуҷанда сафар мекунед. ҳар ҳафта рӯзи сешанбе ва ҷумъаи муборак ай автовокзали Котельники рейс ҳастай ба хатсайри Москва Хуҷанд Душанбе. Ама вақт нафарое ки ай канали Ройгон Авиа харидорӣ чипта кардаган пеш ай ҳама мебиёянд ва пеш ай ҳама соҳиби ҷои худшонанд. ҳатман ҷои худтона бронировать кунед ва шумо мебиёед бе ягон мамнуният, яъне ҷои худтона соҳиб мешед ва ба ватан сафар мекунед. ҳаракатҳои ояндада иншаллоҳ беҳтарин видеоҳоро барои шумо пешкаш мекунам. подписатсияро фаромӯш накунед ва класс мондана ҳаётро наброрем бародаро. یک دوست و برادر زنگ بزن بگو برادری عزیز روز جمعه برات مبارک باشد. خداوند امروز برات روز عبادت و بندگی بگرداند. برادری عزیز که فراموش نکرده باش امروز جمعه هست، بیا نماز جمعه برویم. یا شخصیتی در کنارت خواب است و یا از خواب بخیزم بگو برادری عزیز بخی غسل که سر بدن بشو.